ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. дӯстони азизу меҳрубон, умедворам ки ҳар яки шумо хуб ҳастед, сеҳату саломат ҳастед. мо шукронаи аллоҳ созем хубем. барои хӯроки шом тайёр кардастам винограти листики. ина хеле банкачада харидам. немияташ мондай, фаршам тамом шид. инам хеле печондам. موقع بسیار کدیگی نیست میره برای مو خاله چی سس داروش کدیگی بدم. ایده مردا گفت که به هیچی بکوکوچ خیلی مزهش. هوای یکم بار تیار کردستم و برای شما ویدیو کردستم. حاضر چیکار میکنیم؟ کم ترک اینه سلیویشنی مثلا دبالاش ریزه کده میمونم. بعد این ایجاده یاد تای دیگه لیسته ایار میگیرم میپوشونم. بعد کم ترک آم میاندازم و چی میکنم؟ فیلتر گیران میکنم. مدتی 30-40 минут тушид мекунем ша тайёр мешава ба мебинем ку чӣ хел мешава ё мекафан ё кем хел местан намедонам аку якҷоя бо шумо тайёр мекунем. инам хеле маскара мондум анаку листикати мепӯшонам бод ами як тарелкачарам дар болош мемонем намак мерезем шу камтарак баъд об. инами хеле лаличара мондум ово мерезем ай болои намак ово мераванд ҳамаш кати намак и бакали мо 300 мл ба фикрам. анаку кришкаша мепӯшонем, филтра гирён мекунем. дӯстони азизу меҳрубон, инам хеле камтарак падливам тайёр кардам. и пухтай ҳозир накушода мешава. якташа кушода гирифтем барои санҷидан ки дурунаш пухта боша. баъди ва як 5 минути дига ҷӯшид. баъд дига даҳанша накушодам. иҷода боша пирашкиам кардастам. ҳозир пирашкиёро бирён кардам мегирам. иам боша тайёр шуда иро мегираму аку руғана мемонам пирашкиёма бирён мекунам. дӯстони азизи меҳрубон, ягон чи тиб нашидаи хушро пухтай ина бардоштастам дар лагано бо нишон метиҳам. гуфтастан падлиф наандозами хел проста. ҳозир мекашам амаша бо нишон метиҳам. ина дӯстони азизу меҳрубон, пирашкиёмон пирашкиё дада хамируш тоқа равған ов дурож орд намак. баъд хӯрока кашидем. ҳозир мардак мечаша баъд мега инам хеле коз мечаша мардак ярӯз заказ кардагӣ буд авая заказша тайёр кардем. бисмиллаҳи раҳмон даст кити бухӯрам чи даст кити бухӯр ку бисмиллаҳи раҳмон раҳим. кузин даст ама ам хеле чор метонга кам кам букун чор букун чор чакати бухӯрам чиқадар чакати бухӯр не се рӯза чака мегам чака тамошида буд ин рӯз ёфта чака бояд бодиринга помидор қитай бухӯрам чиқадар хаб бухӯ кохе шумо тайёр кунед. инакем нафариза алиф ё бехел мехӯрам нам хеле не вообще не хеле чакад бо не хеле таркад бухӯри жана очень вкусно. касе хурдаста иштиёи таом ба мо ҳам иштиёи таом. то влогҳои оянда дар паноҳи худо бошед. хайр. дӯстони азизу меҳрубон, рӯзатон бахайр. як рӯзи дигай ва билинчикама видеоша партофтам. як-ду хоҳармон гуфтанд ки хамири билинчика чӣ хел мекунӣ. ман гуфтам видеои пеш дакадагиам наёфтиянд. барои амо ин рӯз мехоҳам бикунам. барои билинчи кадан уқа маҳсулоти бисёр дар кор нестай. ҳамин маҳсулотҳо ҳама вақт дар хонаи мо ҳастай, дар холодильники мо ҳастай. тухм меандозем, як кам тарак намак меандозем, баъд кам тарак шакар. ман ба чашм меандозам. ман хеле чӣ намекунам. агар бихоҳед ширинтар биё бисёртар меандозед шакара. баъд омехта мекунем. хушро омехта мекунем то шакараш об шидана. анаку шира меандозем. бо иқа дига омехта мекунем. бо хушрӯтар шакараш об мешавад. шир ма инами бигем 1 литр буд.
ҳамаи мира намеандозум, нимша меандозум басай. Намиқа басай барои ҳами хонаи мода басай сер мешаванд. Баъдан омехта мекунем. Ордам боша оқи бисёр намеандозем. Ранги тала мекунем иша. Кам тараки омехта кардем бо аями орд кам тараки андохта омехта карда мегирем барои чӣ нашиданаш. Хали намонада камочки намона. Иҷо фариза омадагиай катима. Не чуҷа. Инем хали омехта карда мегирем. То ҳамо як хел шидани ами чӣ? Кайки мебугумба. Ине мехали раҳмати калом барои лайкотон, барои подписатсия кардагитон. Ҳами одамот дома ҳайронум барои чӣ ҳами гапзанӣ мада кор доред. Кордор нашавед гапзанӣ ма кори худтон кунед, маъқул набоша бизгаред биравед. Вақте ки омехта кардем инами хел бояд чӣ шавада? Ғавси бадам не, тунуки бадам не, инами хел. Ранги ордбирион, каси ордбирион кардагиай. Ҳозир анаку баъд сода меандозем. Як қошиқчаки майда сода меандозем. Инами қошиқчакати содара меандозем бо ин қаг омехта мекунем. Парто. Кам тараки дига омехта мекунем, баъд шурӯъ мекунем ба пухтан. Агар не чия меандозем? Равған. Я 2-3 қошиқ равған меандозем иша. Ина равғаншам дохтем. Анаку омехта мекунем. Ягона мо чиякои ордакои тупак ҷамъшидагиёш об мешава. Ҳами кати баъд шурӯъ мекунем ба пухтан. Инам хеле сковородка мо намондем. Кам тарак равған шакидем ша. Равғани маска дошта бошед, маска бошакед бо беҳтарай. Ана чӣ мо боша инам хел шидина. Ранги ордбирион. Ҳозир чиқа гарм мешавад танаи сковородка, баъд меандозему пазонда гирифтан мегирем. Дӯстони азизу меҳрубон, вақте ки меандозем дуюмгиш ҳами хел мешава. Якумгиш камтарак хушрӯъ намеояд, хеле пузрикӣ намекунад, хеле сурох намешавад. Дуюмгиш баъд ай дуюмгиш сар карда давомаш ҳамаш хушрӯъ мешаванд. Инами хел якта андохта гирифтан мегирем. Ба хоҳиши худтон чанд қим меандозед. Агар ғавстар андозед, пузрикош камтар мешава, бисёртар андозед, чиша тест ша. Дӯстони азизу меҳрубон, вақте ки 3-4 таша кардем, бо як бори дига камтарак равған мекунем ё равғани маска мекунем, ҳами хел ҳамаша пухта мегирем. Ронаш янами қаш монд, якта бутун нашид, камтар буд тест. Боқӣ мондаш инами хел тайёр шуд. Ҳозиршам мегирем, баъд фариза мечашад. Ина блинчикомон. Дар хона ба ғайри фариза ма ҳеҷ ки нестай. Икатима ёрдам кадай болои биниша бинед. Анаку ҳозир якташа мегирам, мехӯра, мечаша. Баъд мега ки чӣ хел вкус дора. Чуҷа? Вкусно. Ами тоқа бе ҳеҷ хӯрда нанағзам. Ягон чи бишак хушрӯъ намехӯра. И хел боша я 3-4 таша мехӯра. Ҳамаша мехӯри. Инами хел. Хай, блинчикои мо ҳам тайёр шид. Ки пазида ки бухӯра. Бупазед ҳатман бухӯред, беҳад бамаззай. Ҳам хушрӯъ меояд. Агар бамазза неста мадд тагед. Хайр дӯстони азиз. Иро фариза навистай. Ранг кадай бу.